чуне ки дар гузоришҳои қаблӣ иттилоъ дода будем, дар натиҷаи боришоти зиёд ва омадани сел рӯзи 11 майи соли равон сокинони ҷамъияти деҳоти бистсолагии истиқлолияти ноҳияи Вахш зарари моддию иқтисодӣ диданд. бинобар иттилои раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон, дар ин офати табиӣ 48 хонаи истиқоматӣ пурра вайрону балангор гардида 32 манзили истиқоматии дигар қисман вайрон шуданд. айни ҳол барои бартарафсозии рафъи оқибати табиӣ дар деҳаи иттифоқи ҷамъияти мазкур аз тарафи сарбозони қисми низомии 45989 кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва қисми низомии 07-017 вазорати мудофиа ва тибқи дастуру супоришҳои раиси вилояти Хатлон намояндагони ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ ноҳиявӣ барои бартараф кардани зарари аз офати табиӣ ба тоза кардани манзилҳои истиқоматӣ аз лоиқа омодаи кор мебошанд. миннатдории худро ба раиси вилоят, раиси ноҳия, аз он ҷумла ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз кӯмакҳо карда расоданд, маводи хӯрокара расонданд, мо гирифтем, ҳозир кор бурда расоданд. Худо ба шукр ки мо зиндаву соқу саломат ҳастем. соқу саломатии мо ин хонаву дару бо инҳо аз нав ҳамаш мешаванд. ягон ғам нест, ягон зиқӣ нест. иншоалло ҳамаш мешавад. бинандагони гиромӣ, мо дар деҳаи иттифоқи ноҳияи Вахш қарор дорем. чуне ки ба ҳамагон маълум аст, дар тарихи 11 ва 12 соли равон бинобар омадани сел ва боришоти зиёд сокинони ин деҳа зарари ҷиддӣ диданд. бо мақсади бартараф намудани офати табиӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Вахш тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида, имрӯзо чуне ки шумо аз наворо мебинед, сарбозону афсарони вазороти мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла қисми низомии 07-017 ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои тоза намудани хонаҳои зарардида кӯмаки хешро расонида истодаанд. тибқи дастури супоришҳои раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақша чорабиниҳои тасдиқнамудаи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар ноҳияи Вахш қарор дорем. тибқи нақша имрӯз аъзоёни фаъол ва волонтёрони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилоят аз шаҳри Левакан, шаҳри Бохтар дар ин ҷо қарор доранд ва дар хонаҳо ва аҳолие ки аз офати табиӣ зарар диданд, кӯмак ва саҳми худро расонда истоданд. зикр бояд намуд ки тибқи дастури ҳидоятҳои пешвои муназзами миллат барои дасти кӯмак дароз кардан ба сокинони зарардида аз офати табиӣ ҷамъияти деҳоти бистсолагии истиқлолият дар ноҳияи Вахш аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳрунавоии минтақаи Бохтар ва шахсони саховатпеша маводҳои хӯрокворӣ аз қабили орд, равған, биринҷ, макарон, пиёз, картошка ва маводҳои рӯзгор аз қабили рахти хоб, болишт ва дигар лавозимотҳои зарурӣ кӯмак расонида шуд ки ин амал дар беҳдошти рӯзгори онҳо мусоидат хоҳад намуд. ёдрас бояд гардид ки ба мардуми зарардида аз ҳисоби ширкати Водии Зарин соҳибкори ватанӣ Фирдавс Валиев 20 қутии равған, 50 халта орд, 50 халта макарон ва 500 килограмм биринҷ, инчунин 1 тонна пиёз кӯмак расонида шуд. мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Вахш, алал хусус мардуми офатзадаи ноҳияи Вахш аз пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдоранд, чунки аввалин шуда ба ноҳияи Вахш масъулияи сохтмонӣ аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, алал хусус президенти кишвар ҳамон ворид гардид ва чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем, имрӯз маводҳои хӯрока аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, алал хусус ноҳияҳои минтақаи Вахшонзамин ба мо ворид гарда истодааст ва мо кормандони мақоми иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Вахш кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳарчи зудтар офатҳои табииро бартараф намуда, ҳарчи зудтар сохтмони хонаҳоро оғоз намуда мардуми худро ба зисти аввала баргардонем. мо пеш аз ҳама миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем ки ҳамавақт дар баробари халқу миллати хеш кӯмаку хайрияи худро расонда истодааст. аз ҷумла тамоми муассисаҳо, корхонаҳо имрӯз дар баробари халқи азиятдида ба онҳо кӯмаки
худро расонда истодааст. имрӯз кӯмаки молиявӣ ва аз ҷумла хӯрока аз тарафи вилояти хатлон ба тамоми зарардидагони ноҳияи вахш аллакай омада расиданд. онҳо худро танҳо ҳис намекунанд. тамоми ноҳияи вахш бо як меҳру муҳаббати самимонаву ватандорӣ дар баробари мардуми азияткашида рост истода ба онҳо кӯмаки аввалинаи хешро расонида истоданд. бо мақсади фароҳам овардани шароитҳои зиндагӣ тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят вазифадор гардиданд ки ба сокинони зарардида аз офати табиӣ бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин карда шаванд. аз рафти омодагӣ ба корҳои азнавсозии хонаҳои истиқоматӣ раисони шаҳру навоии минтақаи бохтар дидан намуда мувофиқи лоиҳаи шаҳрдорию меъморӣ ба корҳои сохтмонӣ рӯзҳои наздик оғоз хоҳанд намуд. барои беҳдошти сиҳатии сокинон аз офати табиӣ зарардида аз тарафи раёсати тандурустии вилоят ва кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия нуқтаи тиббӣ дар ин деҳа фаъолият намуда ба 360 нафар сокинони зарардида кӯмаки тиббии хешро расонида истодаанд. аз ин иқдоми нек ва дастгирӣ дар чунин рӯзҳо сокинони зарардида изҳори қаноатмандӣ менамоянд. назор раҳмат ба ғамхориҳои ҷаноби олӣ ғамхорӣ бисёр кард ба халқ меҳнат карда ай хӯрока таъмин мекунем азам грех омадам колу даво кардем ай ҳама ҷиҳат ёрдам карда истанд хӯрока орд рӯған картишка ва пиёз ина хайма додам бо то хайма то хонаро соз мекунанд мо бисёр миннатдорем. умуман барои бартараф намудани рафъи оқибатҳои табиӣ дар деҳаи иттифоқи ҷамъияти деҳоти бистсолагии иstiqлолияти ноҳияи вахш ҳамаи тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида тибқи дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ҳарчи зудтар барои сокинони зарардида шароити мусоиди зиндагӣ фароҳам оварда мешавад. холмуроди ниёзӣ, абдуғаффори саттор, намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи вахш.